салом, нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро бо охирин таҳввулоти Тоҷикистону ҷаҳон мешунавед. Имрӯз 16 августи 2020 сол аст. хабарҳои ин соатаро мустақиман аз душанбе шурӯъ мекунем. дар душанбе имрӯз 16 август пас аз бемории кӯтоҳ дар яке аз беморхонаҳои пойтахт шоири халқи Тоҷикистон, муаллифи суруди миллии Тоҷикистон Гулназар Келдӣ вафот кард. ёдовар мешавем ки 11 август дар бораи бемории Гулназар Келдӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳо нашр гардид. хишовандони шоир гуфта буданд ки ӯро ба беморхона барои табобат бурданд ва таҳти назорати табибон қарор дорад. вале имрӯз хабар расид ки дили шоири тавонои миллат Гулназар Келдӣ дар беморхона аз тапидан боз монд. ёдовар мешавем ки дар Тоҷикистон Гулназар Келдӣ пеш аз ҳама ҳамчун муаллифи суруди миллии кишвар шинохта мешавад. гурӯҳи эҷодиву техникӣ ва ҳайати мушовараи радиои Моҷер бино ба даргузашти шоири халқи Тоҷикистон, муаллифи суруди миллӣ устод Гулназар Келдӣ ба пайвандону наздикони марҳум изҳори тасаллият менамоянд. идомаи хабарҳо. имрӯз 16 август президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия Алексей Оверчукро ки бо сафари корӣ ба Тоҷикистон ташриф овардааст ба ҳузур пазируфтанд. дар оғоз президенти кишвар аз таъин гардидани Алексей Оверчук ба ҳайси ҳамраиси комиссияи муштараки байниҳукуматии Тоҷикистон ва Русия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, аҳамияти фаъолияти ҳамоҳангшуда ва самараноки ин механизми муҳими танзиму пешбурди муносибатҳои ҷонибҳоро дар арсаҳои мухталифи ҳамкориҳо таъкид карданд. хабар медиҳад қадамоти матбуоти президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон. дар ҷаласаи ҳамраисони комиссияи байниҳукуматии Русия ва Тоҷикистон бошад муовини раиси ҳукумати Русия Алексей Оверчук ва сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода масъалаи барқарор кардани парвозҳоро баррасӣ карданд ва мавзӯи барои муҳоҷирон муҳим пардохти пули патент низ дар ин вохӯрӣ баррасӣ гардид. гуфта шудааст дар нишасти хабарӣ баъд аз воқеаи ҷонибҳо. муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия Алексей Оверчук ёдовар шуд ки ҳангоми пандемияи коронавирус дар Русия пардохти патент барои муҳоҷирон то як давраи муайян бекор шуда буд. аввалин муҳлати бекоркунӣ то 15 июн муқаррар шуда буд, аммо пандемия ба охир нарасидааст. аз ин рӯ тасмим гирифта шудааст ки онро тамдид кунем, гуфтааст Алексей Оверчук, муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия дар душанбе. муовини раиси ҳукумати Русия илова кардааст ки айни замон масъалаи тамдиди навбатии бекор кардани пардохти патент дар баррасии ҳукумати Федератсияи Русия қарор дорад. ин масъала дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати Русия қарор дорад ва дар фурсати наздик қарори дахлдор қабул карда мешавад, қайд доштааст муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия Алексей Оверчук. мавзӯъро идома медиҳем. дар идомаи нишасти хабарӣ баъд аз гуфтугӯи ҷонибҳои расмии Тоҷикистону Русия дар душанбе, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода қайд кард ки таҳияи ваксина бар зидди коронавирус аз ҷониби Русия аҳамияти бузург дорад, зеро пандемия на танҳо ба соҳаи тандурустӣ, балки ба иқтисодиёти ҷаҳонӣ низ зарар расонд. сатҳи баланди робитаҳои дуҷонибаи Русия ва Тоҷикистон пеш аз ҳама ба туфайли муносибатҳои эътимоднок ва эҳтиромонаи корӣ ки байни кишварҳои мо ташаккул ёфтаанд нигоҳ дошта мешаванд, гуфт сарвазири ҷумҳурӣ. қайд гардид ки дар солҳои ахир муносибатҳои байнидавлатӣ дар бахшҳои калидии иқтисодиёти миллӣ, энергетика, кишоварзӣ, саноат ва нақлиёт рушд ёфтаанд. сарвазир илова кард ки Русия шарики асосии иқтисодии хориҷии Тоҷикистон дар байни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил боқӣ мондааст. илова гардид ки бо вуҷуди пандемия ҳаҷми савдои хориҷӣ байни Тоҷикистон ва Русия дар 6 моҳ дар сатҳи соли гузашта боқӣ монданд. ҷониби Тоҷикистон қайд доштанд ки нишондиҳандаҳои хуб аст, зеро дар шароити пандемия муносибатҳои тиҷоратӣ дар бисёри кишварҳо рӯ ба коҳиш доранд. охирин таҳаввулоти ин соатаро шумо мустақиман мешунавед. طبق اطلاع سامانه اساسیاسیون شرکت‌های سیاحی روسیه انتظار می‌رود که روسیه از 1 سپتامبر می‌تواند پروازها را با کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل دوباره برقرار کند. خبرگزاری وستنیک اساسیاسیون شرکت‌های سیاحی روسیه می‌نویسد که پروازها به اکثر کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل با احتمالیت زیاد دوباره برقرار کرده می‌شوند.
дар хабари мазкур якчанд сабабҳо барои кушодани парвозҳо ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил оварда шудааст, аз ҷумла вазъи рӯ ба мӯътадилии коронавирус дар Федератсияи Русия. Инчунин моҳи сентябри соли ҷорӣ истеҳсоли пурраи ваксинаи COVID-19 ба нақша гирифта шудааст дар Русия ва вазъи эпидемиологӣ низ дар кишварҳои иттиҳоди давлати мустақил рӯ ба эътидол оварда истодаанд. гузашта аз ин дар хабар илова гардидааст, ки ҳоло баъзе аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ният доранд, ки ваксинаи зидди коронавируси Русияро харидорӣ кунанд. бо ин сабабҳо Қозоқистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Арманистон дар рӯйхати 30 кишваре қарор доштанд, ки Вазорати нақлиёти Федератсияи Русия барои барқароркунии ҳаракати ҳавоии парвозҳо омода кардааст. навишта шудааст дар хабаргузори Вестник, ки Ассотсиатсияи ширкатҳои сайёҳии Русия. аммо дар ин зимн мақомоти расмии Русия дар хусуси санаи кушодани парвозҳо ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил назаре накардаанд. дар Русия мемонем ва хабарҳоро мустақиман идома медиҳем. донишҷӯёни хориҷӣ дар Русия аз ин ба баъд метавонанд бидуни ҳеҷ гуна ҳуҷҷатгузории иловагӣ соҳиби кор гарданд. барои он нафароне ки дар Русия таҳсил мекунанд ва дорои шаҳрвандии хориҷӣ мебошанд, гирифтани патент ва иҷозатномаи ҳаққи фаъолият низ манъ карда шуд. бо тағйири иловаҳо ба қонун дар бораи мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия, донишҷӯёни хориҷӣ имкон пайдо карданд, ки танҳо бо як гувоҳнома аз донишгоҳ метавонанд ба таври расмӣ дар дилхо минтақаҳои Русия фаъолияти меҳнатӣ дошта бошанд. тағйири иловаҳо ба қонуни федералӣ дар бораи мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия 5 августи соли равон эътибор пайдо кард. як ҷиҳати мусбати дигари тағйироти ворид гардида ба қонуни мазкурро коршиносони соҳаи муҳоҷират дар он медонанд, ки донишҷӯёни хориҷӣ на танҳо дар он минтақа ва вилояте ки таҳсили донишгоҳ ки донишҷӯ буданашонро исбот мекунад, метавонанд дар ҳама 86 адад шаҳрҳои мақоми федералӣ дошта вилоятҳои худ мухтор, минтақаҳо ва ҷумҳуриҳои ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия ба таври расмӣ фаъолияти меҳнатиро ба роҳ монанд. дар Русия ба мисли намояндагони дигар халқу миллатҳо шаҳрвандони Тоҷикистон низ ҳастанд. дар миёни онҳо донишҷӯёни тоҷик низ кам нестанд, ки дар ин ё он донишгоҳҳои Русия таҳсил мекунанд. аксари донишҷӯён тариқи бурсияҳои таҳсилӣ фаро гирифта мешаванд ва дар давраи таҳсил ба онҳо идропулӣ ё худ стипендия ва ҷойи зист дар хобгоҳҳо таъмин карда мешавад. идомаи хабарҳо аз Русия ба Ӯзбекистон меравем. Ӯзбекистон, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Афғонистон дар ҳамдастӣ дар мубориза алайҳи паҳншавии коронавируси навъи COVID-19, терроризм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир тадриҷан мубориза мебаранд. طبق اطلاع خدمات مطبوعات وزارت کارهای خارجه ازبکستان روز 12 آگوست نخستین جلسه زیرکمیسه امنیتی در همکاری سه جانبه ازبکستان، ایالات متحده آمریکا و افغانستان توسط ویدیوکنفرانس برگزار گردید. جانب‌ها از جمله تاثیر سرایت کرونا ویروس را به امنیت منطقوی و جهانی بررسی کردند. از ضرورت متحد کردن کوشش‌ها برای پیشگیری عاقبت‌های کووید 19 قید کرده شد. گفته شده است در یک اظهارات کوتاه در صفحه تلگرام وزارت کارهای خارجه جمهوری ازبکستان، جانب اینچنین اهمیت گسترش همکاری‌ها را در ساحه‌های حفظ سرحد و تبادلات اطلاعات کرده بین اداره‌های مربوطه جانب‌ها جهت بلند برداشتن ثمرات مبارزه علیه قاچاق مواد مخدر و تروریسم افکار نمودند. در آخر ماه می نخستین ملاقات سه جانبه ازبکستان، ایالات متحده آمریکا و افغانستان در حاشیه ویدیوکنفرانس برگزار شده بود. پس از ملاقات وزارت کارهای خارجه ازبکستان آن زمان اظهار داده بود که شکل نوی سه جانبه مکانیزم مشورتی آید به تهیه پیشنهادهای عملی میباشد که به پیشرفت روند صلح در افغانستان، احیای اقتصادیات کشور و همچنین اشتراک فعالانه در روندهای اقتصادی منطقوی نگرانیده شده است. شما مهمترین خبرهای این ساعت تاجیکستان و جهان را مستقیما شنیدید. سلامت باشید.